дило бархез хушнуд бош, ки имрӯз навбаҳор омад. пас аз сармову сардиҳо баҳори лолазор омад. бирафт аз мо ҳама он тирагиву сахтиҳои дай. дило бингар чӣ сон зебо арӯси гулнигор омад. дӯстони азиз, духтаракҳо, бонувон, ҳамаи шуморо ба ширкати атомӣ ба кор даъват менамоем. ҳар он нафаре ки мехоҳад аз хона нишаста маблағ ба даст орад, марҳамат, ҳамроҳии мо дар ширкати атомӣ кор ва фаъолият карда метавонад. дӯстони азиз, занҳо, шумо метавонед аз хона нишаста кор ва фаъолияти худро пеш баред. чӣ тавре ки дар дигар рекламаҳои худ мегуфтам, инчунин дар инаш ҳам мегӯям ки 10-11 ҳазор нафар занҳои тоҷик муваффақ гаштанд кор карда дар ҳамин ширкати атомӣ. ҳоло бошад хонаву мошини дари худашонро харидагӣ ҳастанд. ҳамин тавр, дӯстони азиз, биёед якҷоя кор ва фаъолият менамоем. аз маҳсулотҳои кореягӣ барои худамон низ дастрас мекунем. дӯстони азиз, ҳар он нафаре ки намехоҳад кор ва фаъолият кунад, метавонад аз ин ширкат барои худаш як чизро дастрас карда тавонад. занон, мардон, кӯдакон, наврасон, ҳар як нафар барои худаш як чиз дарёфт карда метавонад. дӯстони азиз, чӣ тавре ки ман гуфтагӣ будам, дар ин ширкат шумо метавонед ҳар гуна витаминҳо, шампунҳо, спрейҳо, инчунин маскаҳо, амалаживающие барои маршинка, ҳар намуд кремҳои кореягиро барои худатон дастрас карда метавонед. инчунин он занҳое ки метавонанд кор ва фаъолият кунанд, танҳо регистратсия мекунанд. Тамом дӯстон, ва дар 6 моҳ як бор харид мекунанд ва кори худашонро оғоз мекунанд. дӯстон, шумо метавонед аз ин ширкат боз дорувориҳо, витаминҳо барои худатон дастрас кунед. он заноне ки мехоҳанд хароб шаванд ё ин ки мехоҳанд фарбеҳ шаванд, вес гиранд, аз витаминҳои ширкати атомӣ метавонанд барои худашон дастрас кунанд. инчунин дӯстони азиз, ман мехоҳам гӯям ки заноне ки бемории гирифтори бемории онкологӣ ҳастанд ва инчунин бемории гирифтори пӯст ҳастанд, метавонанд ҳар гуна кремҳо, инчунин дорувориҳое ки барои беҳтар шудани саломатияшон кӯмак мекунанд, аз ин ширкат дастрас кунанд. дӯстони азиз, бонувон, биёед якҷоя дар ҳамин ширкати атомӣ кор ва фаъолият мекунем. камтар бошад ҳам зиндагии худамонро равшан мегардонем. ҳар ҳафта барои худамон пул меояд. ин як чизи беҳтарин аст. ҳар ҳафта дар ягон ҷо кор кунедам, ҳар ҳафта шумо наметавонед маблағ дастрас карда, аммо дар ширкати атомӣ шумо ҳар ҳафта соҳиби маблағ мешавед. биёед якҷоя кор ва фаъолият мекунем. дӯстон, ассалому алайкум дӯстони азиз, апаҷоно, хоҳарҷоно ва модарони меҳрубон, ҳамаи шумо хуш омадед ба канали мо. имрӯз мо хостем ки гимбаби кореягӣ омода кунем. шумо ба рецепташа дар ин ҷо мегузорам. дӯстон, ба мо биринҷи ҷӯшондагӣ, бодиринг, тухм, майонез, анамун морская капуста ва баъдан бошад кабутӣ лозим мешавад. шумо бо таби дилатон мехоҳед помидор ё ин ки гӯшти мурғ низ ҳамроҳ кунед. гӯшти гови ҷӯшондагӣ ҳам ҳамроҳ кунед, беҳад нағз мешавад. ҳозир бошад ҳамаи маҳсулотамонро хел дароз бурида, баъдан ҳамашро ҷобаҷо мегузорем. ба шумо тамошои хуб, дӯстон. дар влоги оянда, дӯстон, насиб як намуд пироги гӯшти омода кардани ҳастам. ба шумо рецепташро мегузорам. беҳад як пироги болаззат мешавад. боз як бор ҳамаи шуморо бо моҳи шарифи рамазон табрик мекунем. дӯстони азиз, илоҳо ҳамаи рӯзаҳои шумо қабул шавад, дуоҳои шумо қабул шавад. дӯстони азиз,
ана боз миннатдорам ки канали маро дастгирӣ мекунед. пешравии мо ин бо дастгирии шумо аст. раҳмати калон дӯстон, лайкҳоро фаромӯш накунед. касоне ки подписатсия кардагӣ нестанд, подписатсия кунанд, фикру ақидаҳои худашонро нависанд. мо ҳаракат мекунем ки амон чизҳое ки шумо мехоҳед баҳри шумо омода кунем дӯстон. ана ҳозир бошад тухмро низ анамухел реза мекунем дӯстон ва баъдан морская капустаи худамонро гирифта аввал майонез мекунем. аз болояш биринҷро хушрӯ ҳамвор карда мемонем. баъд тухм, баъди вай бодиринг, ана боз кабутӣ, боз камтар майонез мекунему мепечонем. Oh Allah the Almighty, Allahu Allah, protect me and guide me, Allahu Allah, oh to your love and mercy, Allahu Allah, Ya Allah don't deprive me, Allahu Allah, from beholding your beauty, Allahu Allah, oh my Lord accept this plea, Allahu Allah. वो तन्हा कौन है अल्लाह अल्लाह, बादशाह वो कौन है अल्लाह अल्लाह, मेहरबा वो कौन है अल्लाह अल्लाह, क्या ऊंची शान है अल्लाह अल्लाह, उसकी सब निशान है अल्लाह अल्लाह, सब दिलों की जान है अल्लाह अल्लाह। Affeder günahı Allahu Allah, alemin padişahı Allahu Allah, yüreklerin penahı Allahu Allah, İşit Allah derdimi bu ahlarımı, rahmeyle bağışla günahlarımı, hayır eyle hem akşam hem sabahlarımı. Hasbi Rabbi Cellallah, Allahu Allah, ma fi kalbi gayrullah, Allahu Allah. Ya Rabbel Alemin, Allahu Allah, salli ala Taha'l Amin, Allahu Allah, fi kulli waqtin wa hin, Allahu Allah, imla qalbi bil yaqin, Allahu Allah, thabbitni ala hadha ad-din, Allahu Allah, waghfir li wal muslimin, Allahu Allah. My ummah, you will say,
Rasulullah on that day, even though we've strayed from him and his way. My brothers, my sisters in Islam, let's struggle, work and pray if we are to bring back the glory of his way. Ya Allah, Ya Rabbal Alameen, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Rabbi, let the Ummah rise again. Ya Allah, Ya Rabbal Alameen. دوستانی عزیز، الان خیلی آماده میکنیم. از همین نمود مорская капуста خرید به حد ناز است. صفتش و مزهش هم. رحمتی کلام باید بر دستگیریتون دوستانی عزیز. امیدوارم که به شما گیمبابی کورگی معقول می شود. تا ولاگ های دیگر در پناه خدا بمانید. خیر. Proud again, 'cause I swear with firm belief in our hearts we can bring back the glory of our past. My ummah, he will say, Rasulullah on that day, even though we've strayed from him and his way. Look at where we were, look at where we are, tell me, is this how he'd wanted to be? Oh no, let's bring back our glory. Ya Allah, Ya Rabbal Alameen, Ya Rahman.